абдулҳафиз азизов 2 декабри соли 1950 дар деҳаи сурхи шаҳри Исфара ба дунё омадааст. ӯ факултаи кимиёи донишгоҳи давлатии Тоҷикистон, ҳоло донишгоҳи миллиро хатм кардааст ва аз соли 1972 то дами марг омӯзгори фанни кимиё буд. фаъолияти омӯзгориашро дар мактаби рақами 29 деҳаи сурх оғоз карда, баъдтар солҳои 1992-2020 директори гимназияи рақами 6 буд. як соли охир директори муассисаи таҳсилоти умумии ғайридавлатии Академия Контант Интернешнлро ба оҳда дошт. Абдулҳафиз Азизов 6 октябри соли 2020 дар синни 70 солагӣ аз олам чашм пӯшид. Хизматҳояш бо ордени нишони фахрӣ, ифтихорномаҳои шуъбаи Сибирии Академияи илмҳои Иттиҳоди Шӯравӣ, Ҷамъияти иттифоқҳои химикон ва ифтихорномаи Вазорати маорифи Ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ шуданд. Ба фаъолияти омӯзгории Азизов телевизиони Тоҷикистон филми махсуси мустанадеро низ таҳия намудааст.